Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки созем нағзем. Худора шукр мо ҳам созем нағзем. Имрӯз хостам рецепти чакчака тайёр кунам. Хай шумо ҳам тамошо кунед. 4 дона тухм, камтарак намак, содаи хамир, хай орда наглас. Ман ҳар вақте ки блогерро тамошо мекунам, ягончи кардеса ҳавас мекунам, мехезам ягончи тайёр мекунам барои кӯдакома. Ман ҳам хостам ки чакчак кунам. Хай шумо ҳам тамошо кунед, барои фарзандои худона тайёр кунед. Якта зволачашед, хай якта зволачаш, як подноси калони шурӯъ мешавад. тамошобинони азиз, каналам канали навай. Илтимос дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк бимонед. Каналамда пешравӣ шавад. ман ҳамроҳи шавҳарам 4 фарзандам дар Россия дар шаҳри Химки зиндагонӣ мекунам. кор мекунам, бегоҳ айкор меём. ҳамахел нағз мебинам, кардан ягон чиз тайёр кардам. шав як нисфи шавам бошад, бояд ки ягон чиз тайёр кунам барои фарзандам. ва ҳамахел камера кардам. гуфтам хай шумо ҳам тамошо карда барои фарзандои худона чизои домашний тайёр кунед. тамошобинони азиз, инҷа пухта гирифтам. хушбумаза карда пухта гирифтам. инҷа боша сиропша тайёр кардесам. 1 бокал шакар дохтам, 1 бокал ов рехтам. баъдан дар сиропмон камтар лимонни кислота и асал дохтам. пухта гирифтам, мавиз дохтам. мавиз, чормағз, кунҷик боша бидозӣ мешавад. сиропш тайёр шед.
сироп агар қиёмаш бигзара безеб мешавад. Тез тез кофтан дар курай. шурӯъ карда аралаш кардан дар кор. ҳар кас ҳар хел мекуна. аз гӯшони малако қати, қиём қати. ман намедонам чӣ ба ки аз гӯшони малако қатиам нағз мебинему, лекин бо ҳамеша нағз мебинам. дар дастат начаспа гуфта да кӯса ой хинака гирифтаму дастмада ой хинак тар карда сахт сахт мечиқам. ба иҷа тамошобинони азиз, бачаам мега ки буча ира кай мехӯрем? гуфтам хай пагани мо ҳозир мехӯрем. гуфта хай рӯи хотири бачаон гармо гарм буридам. оли хушрӯ сахт шидагӣ нестай. буридаму бачаонда додам. хай тамошобинони азиз, то видеоҳои оянда ҳазор раҳмати калон барои тамошои кардагитон. дар амони Аллоҳ бошед.